салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайр бошад. духтаро аксияи калон дар бозори Карон пеши дуюм дарвоза диден. духтаро аллакай мағозашон маълумай да анамҷа аксияи калон кадаган ҳама борои гуанжоя. духтаро чизе ки мебинин 200 300 150 дагай ҳамаша нархҳои арзон қатиёз метиҳан. аксия кадаган чизе ки мегирен духтаро 100 сомония. буркоам 100 сомония. анен буркако духтаро размер доран, ҳамаи размеро ҳаст. ай чанд сол сар мешавад? ина майда размери майда 70 сомон, размери калон 100 сомон. духтаро то духтаро 12 солара 12-13 солара доран 100 сомон. духтаро касида дар корай бад не платячо ҳастай. инам 100 сомоне. чизе ки мебинен 100 сомон духтара кода миҷа. ини дуекача ҳам 100 сомони. дуекача то 180 буда, на? 180 сомони буда духтаро. 280 даган нигоҳ кунед нархошона 280 сомон даге ҳозир аксия сар даган ҳама чира 100 сомон кадаге духтаро 330 сомон тройкошам даге духтаро аксияда 100 сомон кадаган. касе успед кад духтаро конкретни хардоро рақамҳои савдогара мемонам. хоҳиш мекунем ин хоҳиши савдогарай касе хардори аниқ нест нанависанд сурат партои мақсад вақти савдогарам нагирен ҳам бозорда савдо мекунан ҳам кори мақсад интернет наметонанд. духтаро нашо доставка дар рақамҳои савдогар нависен. доставка дорам. доставка дохили шаҳр 20 сомон ай духтаро. района бо маслиҳат дорад духтарако. ина диден чизе ки мебинен 100 сомон духтарако. дуекачо 100 сомон, бойни дуека 100 сомон, болодам дуекачо бачаги 100 сомон. футболкача тоқа япаҷон. футболкача тоқа духтарако 100 сомон бори гуанжуай. ини буркои бермуда ҳаста, иёрам 100 сомони. ини дуекачоям 100 сомон, 100 сомон. юбкакачи футболкачаш 100 сомон духтаро. хулас ливр калонай ҳама чира чизе ки то 380 то 400 бад 100 сомон кардагиам. тараф тило бозор духтарако дуюм пеши дуюм дарвозадай. маълумоти бештара духтаро ай савдогар мегирем. бани я бур нишонтиём костюми ҷинсако. костюми ҷинса кати юбкачаша духтария. духтараки духтаро ина расветкош ҳастай 100 сомонак духтароко. фатача патача доран духтарако нигоҳ кунен. расветкош кати 100 сомон духтаро. аҷоиб буд качества. телефони маро хапаш. ман нишон медиҳам. ина духтарако 100 сомон платяча. амё да ҳама ҷоя 180 200 ира ҳама медона. ина ҳозир 100 сомон. хушромадаса видео. ина духтарако костюмча дорад. уже 2 рӯз баъд бо борони сар мешавад. костюмчаш лозимия духтаро. ина 100 сомон. ҳозир бо нишон медиҳам. старарем. таҷа духтаро футболкачош расветкош қатияй. ина 100 сомон барои кӯдакакҳои 6 7 8 9 сола ин тарафашон чи. ина духтарако такшда расветкоша 100 сомон. ҳайни дуекачоя диден чихе хушруча. ичаспдагам хали модни шортикатяй 100 сомон. инамиам ҳама ҷуда 150 200 медонен духтаро. ҳоз качество и хушра хебя духтаро 100 сомон расветкош қатияй духтарако. размерорам доран духтаро. баъд ниёрам нишон тема бур дига. ина турекачо иёрам аҷоибот качество нархи иёрам 100 сомон кадагиам. ниёра бияд наздик нишон тем наир моделои камтар размерои майдатара кошай духтарако 100 сомони. духтарако нигоҳ кунед. юбкача куртача кати шалварчаш 100 сомони. духтаро 100 сомон. бурко ҳама расветкош ҳастай 100 сомони. размерои майдаша моз нишон метиҳем. куртачо даволден чизе ки мебинед 100 сомони. куртача катигайсча аҷоиб буд фасона 100 сомон. диёр куртача бо 100 сомони. ё расветкош катиглай. духтарако нии шортикои халадок барои бачаҳо нигоҳ кунед. ирам аҷоибот качества нархошон 70 сомон. материалшон хебя духтаро. хулоса расветка дорад, размер дорад. хайни намуд вибр калон кароче. озма фатачоя нишон метиҳам. нигоҳ кунед. ин ёрам 100 сомони духтаро. фатое ки 250 сомон 300 сомон мехардем. ҳозир да 100 сомон мегирем. аввал да 300 сомон ята мегирем. ҳозир да 300 сомон ба 3 духтартона мегирем духтаро. расветкош да 3 духтаро. размерош ҳастай.